салом дуруди бепоён дӯстони азиз, худо нигаҳбони ҳар як кадами шумо бошад ки ҳамавақт дар баҳри мардуми ниёзманде. Алҳамдулиллоҳ. Дӯстон, имрӯз бародари моро Шералӣ мешиносед, ба ном Тош Такси канал дорад ки YouTube, Instagram ҳамаш Тош Таксиянд. имрӯз алҳамдулиллоҳ шуда кард авиакасса аз яйхаца, яъне ки авиакасса барои билетҳои арзон, ЖД билет, мақсад билетҳои тамоми дунёро алҳамдулиллоҳ роҳӣ мекунад ба нархи арзон, метуне рақамҳои дар экрананд. Ина авиакасса, ина ҳамаш ҳаст дӯстон. боз мегӯм ки акаи Шералӣ як аз беҳтарин шахсое ки алҳамдулиллоҳ таи 2.5 сол 3 солш ман мешиносам. имрӯз хай бо ёри бародаронам ки ҳавло ино дастгирӣ кардем. ин бародарам мо чӣ мегем, авиакасса шудем, дар дастш додем, додараш дар савдояш чанд дар толи сараш нигаҳбин мекунад. муборак шад дӯстам. хай метуне ки чӣ мегам ба дили пир занг бизанед. занг бизанед, иншоалло дар хизмати бародаро 24 соат номер дар кор. як чиз фаромӯш накунед дӯстони азиз ки хубии авиакасса ё ки официал наҳа ягон билете ки кадмед як мере билета мегирӣ қариби паридан бояд билета возврат шам отказ мен ягон мушкили зиндагӣ муша обратно дар ҷош мегарунаш, яъне ки як моҳ ранги дига хай бародар пасшо намезанам, яъне ки официал як дар ҷош гаронда метуна билет шуморо метия какой-то процентша мегирам. ба ҳамон хотир ба бовари то метунед занг бизанед, рақама дори экран. худо нигаҳдор ту дӯстам, муборак шава. зинда бошед. кадамое ки дар тарафи Лубне марҳамат, кадамое ки дуре ҷои мо ҳиҷома дорем, ҳамин ҷа метрои Лубне, Таганрогский дом 11 корпус 3. мо адреса менависем. худо нигаҳдор. ассалому алайкум.